این бошад телефони Redmi 13 оз дар бораш гап мезанем. пеш аз видео тамошо кардан дар видео ята лайк мемонед, да конца видеоро тамошо бикунед, дар канал обуна шуда мемонед ки дига видеоро нагзаронем. ва шумо оз ма дар бораи абзор мекунам ку баъди абзорро тамошо кардан дар комментария нависем ки ами абзори ҷанги Redmi 13 қатъи Redmi 12 бигзаронем ҷангшона видео кунем барои шумо ё ки не. шумо оз видеоро то охира тамошо кунед ва мақсад фикрҳои худтона дар комментария нависед. телефонои арзон толка дар магазини Riafon мешавад, 1 сола гарантия ва 100 аксияи дига. ози дар аксия рафтеса баъди вай бошад ҳама вақт дар магазини мо аксия қатъи мешавад. номеро дар рӯи экрана метавонем бемалол заказ кунед. адреси мо метро Бутурская, выходи 4, торговый центр Зелёный. ва ҷа бошад телефони Redmi 12 уже одат кардам. телефони Redmi 13 хе дида баробар хиёл кардам ки ранги Redmi 12 не. И дута камера дошта, дута камера, якта спичка. ай Redmi 12 бошад сета камера мешавад, инҷа спичка мешавад. ва ҳама 4-5 чизи хубӣ дорад. телефони Redmi 13 бихарен ё ки Redmi 12 обязательно Redmi 13 харидан дар кора. Redmi 13 памяти 856 тага, ранги сиёҳош чӣ хубӣ дорад? батарейкаш 30 мач батарейка оз зиёд шудага. тамом 5000 мач Redmi 12 да бошад и 5030 мач батарейка дорад. ҷои заряднакш ира ҳам Type-C. ҷои главниша гап шумода процессораш бақуввата ира ва Mediatek Helio G 91 Ultra ва 108 мегапиксел камера. Redmi 12 бошад 50 мегапиксел камера. дадари коробкааш кага бишин дар Redmi мешавад чиқоли прозрачный, дар рӯ задаги пилёнка ва ҳама ҷои муҳим шумада мақул. дар Redmi 13 33 ватта турбо зарядка мондаги. ранги Redmi Note 13 ранги Redmi Note 13 турбо зарядка монда. ҳам чиз мада мақул шид. қатъи процессораш дига, баъд камера, се чизи асосиш мада мақул шид. ма тавсия метавонам обязательно Redmi 13 харидорӣ кунем ба қуввати чем ай Redmi 12 ва дар иҷа бошад мондем даҷош беам телефон гирон бошад. шумо да як бора нишон метавонам Криштиану Роналду и бошад основной камераш. основной камераш ана бошад 3x пеш мерафта. ана бошад фронтальный камера. How are you my brother? короче ихе мемонем ози ба подробни дар видеои навбатӣ мегузаронем агар шумо дар комментария нависед. ва иҷа бошад Redmi 12, Redmi Note 13 аста. гуфта намонад телефонирои Redmi Note 13 дар аксия монда будем ки тамом шуда то охири моҳи рӯз 27 бошад. ами то 31 и аксия рафтеса харидорӣ ки ба нархи арзон харидорӣ кунед. телефони Redmi Note 13 ра баъди вай точно ба фикрам қимат мешавад. памяти Redmi Note 13 памяти 8128 тагаш 13900 14000 рубл 10 рубл кам ва памяти 856 тагаш 15500 рубл. рангои кабуд, сиёҳ, сабз ҳама расветкаш ҳаста. метавонӣ прямо заказ кунед магазини Riafon қатъи аксияи 100. ва иҷа бошад телефони нав Realme S61 NFC поддержка мекунад. как обычно дар Realme 5000 мач батарейка, 90 ГГц экранаш кор мекунад ва нашоти обязательный обзор мешавад. пушташ ранги iPhone монанд десен, ранги Tecno ҳам хеле ва глянсови пай даст мемонад и вообще чото даст мекунад дига хеле. короче обязательный обзори ира мешавад. шумо дар видео лайк монед, дар комментария нависед ва иҷада бошад мегзарем Samsung A55 корпус Samsung A55 мехоҳад хита вообще багати есть мегини хали корпус оҳания ҷои зарак Type-C. короче обози баня паня бри тадри ова метавони сиёнка хини хита 32 мегапиксел камера дорад. 5000 мач батарейка, 50 мегапиксел камера, ё расон бошад 8 ва 2 мегапиксел. корпус оҳанӣ метавонед заказ кунед магазини Riafon. дар иҷаи мо бошад Real Avia. короче ҷойгир шуда меганам ба адаби. короче ҳаста метавонед дар номерои рӯи экрандаги алоқа бироем билета ба ҳама самтҳои ҷаҳон харидорӣ кунед. Акай Ҳусейн дар хизмата. метавонед дар WhatsApp ну Telegram дам алоқа бироем. сурати паспортон равон мекунед. агар ки адреси мо омада натонед метро Бутурская, выходи 4, торговый центр Зелёный агар омада натонед дар номерош алоқа мебироед. шумо да онлайн билета харида метавонед ба нархи арзон скидка қатъи. панотон ба худо, саломату хонобод бошад. гуфта намонад нархҳои ё бошад фақат дар Telegram мешавад. ай сабабе ки мо нархҳои телефон намегем. телефони Samsung A55 ҳозир может арзон шудагай ва این ویدیو را یک ماه پس 2 ماه پس ببینید точно این تلفن ارزان میشود. همین سبب نمیگیم نرخوشه. لوچی تلگرام بگذاره Riafon Moskva نخنمای همه تلفن ها هر روزه میشود.